бароҳ мондани фурӯши дастранҷи ҳунармандон аз қабили лайлиҳои сафолӣ, маҳсулоти кулолгарӣ, мусаввараҳое ки табиати Тоҷикистонро инъикос мекунанд, гавҳарҳои аз санг омодашуда ва дигар ашёҳои рӯзғор ки заҳмати дасти ҳунармандонанд, бешак ба густариши фарҳанги кӯҳани мардуми тоҷик мусоидат мекунад. Маркази савдои Тоҷикистони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз фурӯшгоҳҳои марказиест, ки дилхоҳ армуғону дастовезҳои миллиро аз он ҷо дастрас намудан имкон дорад. беҳуда нест ки солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон эълон карда шудааст. дар Маркази савдои Тоҷикистони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамарӯза дар ошонаи дуюми ин бино тамоми ҳунарҳои мардумӣ ва ҳунарҳои дастӣ ки бо заҳмати худи шахсони ҳунармандони мардуми деҳот ки сохта мешаванд ба фурӯш монда шудааст. ҳамарӯза дар Маркази савдои Тоҷикистон шумораи зиёди сайёҳони дохиливу берунӣ дохили ин бино мегарданд ва аз ҳунарҳои мардумӣ ва ҳунарҳои дастӣ дида намуда харидорӣ менамоянд. бинобар иттилои худи ҳунармандон, дилхоҳ сайёҳе ки ба Тоҷикистон ворид мешавад, таваҷҷӯҳи ӯро дар баробари табиати афзункори Тоҷикистон, ҳамзамон молу маҳсулоти мардумӣ ки сирф коридастони моҳири ҳунармандон бошад, ба худ ҷалб мекунанд. онҳо зимни тамошо бештар аз ҳамин гуна молу маҳсулот завқ мебаранд ва ҳатман ки аз ин ё он дастранҷе харидорӣ намуда ҳамчун армуғон ба кишварҳои худ мебаранд. ин омил аз як тараф ба густариши фарҳанги миллии тоҷикон таъсири мусбат мерасонад, аз тарафи дигар заминае ба вуҷуд омадани шароити зиндагии арзандаи мардум мегардад ва аз дидгоҳи иҷтимоиву фарҳангӣ низ моҳияти эълон гардидани соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумиро маҳз ҳамин ҳадаф дар бар мегирад.